бо ҷалби соҳибкорони ватандӯсту ободкор ва дастгирии вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчунин мақомоти ҷоии ҳокимияти давлатӣ дар деҳоти ноҳияи шаҳринав роҳҳои фарсудаву валангор пурра асфалтпӯш карда мешавад. дар таъмири аксар қитъаҳои роҳҳои маҳаллӣ сокинон низ ба тариқи ҳашар дар корҳои ҳамворкунӣ иштироки фаъол менамоянд. дастҷамона ва якдилона ба анҷом расондани корҳои бунёдкорӣ рӯз то рӯз дар ноҳияи шаҳринав бештар мегардад. ба андешаи онҳо саҳм гузоштан дар корҳои созандагии як гӯшаи ватани худ шарафу ифтихор аст. ба иттилои масъулони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи шаҳринав имсол дар ҳудуди шаҳрак ва ҷамоату деҳот таъмиру азнавсозии 185 километри роҳ ба нақша гирифта шудааст. аз ин шумора наздики 10 километри роҳ ки дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳот пешбинӣ гардидааст бо дастгирии соҳибкорони ноҳияи шаҳринав асфалтпӯш карда мешавад. имрӯзҳо бо дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми саросари ҷумҳурии Тоҷикистон ободонии созандагӣ рафта истодааст. мана дар тамоми саросари ҷумҳурии Тоҷикистон ки имрӯз мебинем тамоми иншоотҳо ба сомон расонда истодаанд. аз он ҷумла дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти Боғистон низ 32 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шудааст. аз он 13 тои он ба иҷро ба истифода дода шуд. мана имрӯз дар деҳаи мо доир ба ободонии деҳот асфалтпӯш намудани роҳҳо саҳмгузорӣ намуда истодаем ки ин бештар бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав ва бо дастгирии раисони маҳаллу кӯчаҳо саҳмгузорӣ намуданд. иншооти калонтарин дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти Боғистон ин се майдони варзишӣ ки аз тарафи соҳибкор Амирқулов Фирдавс то соли 2021 то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода хоҳад дод. соҳибкорони маҳаллӣ барои ободу зебо намудани маҳалли зисташон тарафдорӣ намуда пайваста дар корҳои ҷамъиятӣ саҳм мегузоранд. қобили зикр аст ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамаи ҷамъиятҳои деҳоту шаҳраки ноҳияи шаҳринав иншооти зиёди таъйиноташон гуногун ба нақша гирифта шуда то имрӯз роҳҳои маҳаллии аҳолинишин асфалтпӯш карда мешавад. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз ноҳияи шаҳринав барои барномаи иттилоъотии Навид.